ва бояд мо дар аввал қайд мекардем ки беморӣ ё ки суръатёбӣ аз коронавирус ин ба гурӯҳи бемориҳои шадиди роҳҳои нафаскашӣ дохил мешавад. ин ба роҳи асосии суръатёбӣ ин ба воситаи ҳавои қатрагӣ ва бинобар ҳамин яке аз усули яке аз роҳи тарзи хуби пешгирии ин беморӣ ин истифодабарии ниқобҳои тиббӣ мебошад. мо метавонем ё ки нафар метавонад ҳамун ниқобҳои тиббиро дар шароити хона тайёр кунад ва дар шароити хона тайёр кардан аз чӣ иборат аст? яъне ки мо метавонем дока чӣ ки бо ибораи тоҷикӣ мегӯянд дока гирем, дусе қабат дока, ба ғайр аз ин як қабати тунуки ватта ки пахтая монем. ин ягон зарурияти ваттаи чӣ харидан аптекӣ ҳам нест. пахтаи чиам агар камтар ки мо дар шароити гармӣ нигоҳ дорем истифода мешавад. хеле бисёр хуб мешуд ки ваттаи тамизонендаи аптекави аз дорухона дастрас карда мешуд. яъне ки дар навбати аввал 1-2-3 қабат дока, баъд ва як қабати тунуки ватта, баъдан боз 1-2-3 қабати дока, аз болои вай бо як қабати тунуки пахта, баъд аз болои вай бо 1-2-3 қабати докаю, баъд гирди атроф онро дар як шакли хонагӣ ҳам метавонам ки духт ва истифода бард. чунин ниқобҳои тиббие ки дар шароити хона тайёр мекунем нисбати он ниқобҳои тиббие ки дар дорухона мебошад хеле ҳам баланд мебошад. баро ки боз як маротиба дига ман қайд мекунам ки дар марҳилаи ҳозира ҳозир зарурияти баланди истифодаи ниқобҳо вуҷуд надорад ва танҳо ҳангоми вақте ки пайдо шудани беморӣ ба қайд гирифтани беморӣ ин истифодабарии ҳар як нафар хеле ҳам фоидаовар мешуд. талаботе ки барои пешгирии ҳама гуна бемориҳо пешбинӣ шудааст риоя кардани он бояд ҳатмӣ бошад. яъне ки аз чӣ иборат аст? ин тез шустани дастҳо. чӣ қадр ки мо тез агар дастҳоро шӯем бисёр хуб мешуд ва ина мо метавонем ки ба воситаи собун бо истифода барои собун агар ки бисёр хуб мешуд ки дар хона мо маводҳои безараркунанда медоштем ва баъд аз шустан бо он маводҳои зараркунанда бо дастро мо поку тоза мекардем ва ба ғайр аз ин оиди шустани даст бояд қайд намуд ки на ин ки дастро таги об як маротиба бурдему ду маротиба дастро ба ҳамдигар шакему бас кунем. мутобиқи талаботҳои ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ бояд дастро шахс дар муддати 20-30 сония шӯяд. ин як тарзи дигари пешгирии ин беморӣ мебошад ва ба ғайр аз ин мутобиқи маълумотҳои илмии солҳои охир одам дар як рӯз қариб ки 1000 маротиба дастро ба рӯи худ ва бинӣ ё ки ба рӯи худ мерасонад ва бо ин назардошт одам бояд ҳаракат кунад ки бо назардошти ҳолати ҳозир ҳамон ба миён омада камтар дастро ба рӯй ё ки ба бинӣ ба чашмои худ расонад. ин як. дуюм вобаста ба ҳам зуком ҳам бемории коронавирусӣ ин безарар намудани он дастқапакҳо ки дар хона ҳаст. боз ҳам ман мегӯям бештар маводҳои хлордорро истифода мебаранд ва ба ғайр аз маводҳои хлордор азбас ки дар ҷумҳурии мо дар марҳилаи ҳозира мумкин ки хлор дастрас намудани хлор як он қадар дастрас карда нашавад барои мо метавонем ки маҳлули демостус истифода барем.